Дугонаҷон, она вай Сади аст, ку придурок. Вот это придурок. Он знаешь, вчера что мне рассказал? Чё? Сказал, что гӯш кун, дила туман ба маъқул, чашмои туман ба маъқул, ту бисёр духтари хушрӯй. Умарам қариб табуд. Бешӯхӣ? Биё мон, айно меавай гав назан. Медонӣ чӣ? Имрӯз ман рафтам суруди нав запись кардам. Чӣ нав? Медонӣ ман чӣ орзу дорам? Чӣ? Гӯш кун, Дугонаҷон, орзу дорум ки ҳофиза шавам. Агар ман ҳофиза шудум ку, ранги дигар рами ҳофизо нозу низ намекунам. Да ҳама якта ба як метим. Автограф, автограф, Дугонаҷон, гапато охир гӯш кун. Дугонаҷон, гӯш кун. Хай ту хонаи Фирӯза шорав, ҳозир ман мебиём, майлаш? Майлаш? Хай. Чумок, чумок, чумок. Хай. Хай. Духтари хушрӯ, ассалом. Мебахшед, ҳами шумо маро куҷо дидагӣ, на? Духтари хушрӯ, мебахшед, агар бекор мешидед, як бозори зелёни мерафтем, як 4-5 та самбуса мегирифтем, як пачка зубочистика мегирифтем. Мерафтем хонаи ма, ӯ қадура нест, 32 километр. Мерафтем ҳамҷа як чойи кабуд дам мекардем, як ҷоя чақчақ карда мешитем, худо гуфта як гуфтем мурсо дам мегирифтем. Гӯш кун, беақл. Ту медонӣ қати ки гав задастӣ? Ма дар оила интеллигентни калон шудагим. Гапота дониста гав зад. Гӯш кун, гӯш кун. Агар имконият бошад, хонаи ман наздиктар, хонаи ман мерем. Имконият ҳаст?